ассалому алайкум дадагони азиз. бардомаи тиллиётии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабар. иммунизатсияи аҳолӣ ба муқобили COVID-19 кафили солимии ҷомеа ва омили муҳим дар самти коҳиши сироятёбӣ. беҳсозии инфрасохтори роҳу нақлиёт дар мадди назар. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд таъмиру навсозии роҳҳои автомобилгард идома дорад. то ин давра 91,4 километр роҳҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуривӣ пурра аз таъмири ҷорӣ бароварда шуданд. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ воситати тадбирҳои ободонӣ дар Бадахшон. таҳкими рушди саноати кунонии кишвар ва истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир, озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон. гӯсфанди ҳисорӣ зоти маҳаллӣ ва натиҷаи талоши олимони тоҷик. гӯсфандони зоти ҳисорӣ бо ҷуссаи бузурги худ ва маҳсулноки гӯшту равған дар байни зотҳои дигар гӯсфандон ҳамтон надоранд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти якуми ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Нурсултон Назарбоев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. дар ҷарони суҳбат сарвари давлати мо бо таманниёти нек президенти якуми ҷумҳурии Қазоқистонро ба муносибати зодрӯзаш самимона табрику муборакбодӣ намуд. пешвои миллат дастовардҳои бузурги Қазоқистон таҳти роҳбарии Нурсултон Назарбоев инчунин саҳми арзишманди президенти якуми ҷумҳурии Қазоқистонро дар роҳандозӣ ва рушди муносиботи Тоҷикистон ва Қазоқистон қайд карданд. дар ин зимн ҷонибҳо атрофи ҳолати кунунӣ ва дурнамои шарикии стратегии Тоҷикистону Қазоқистон ибрози ақида намуда баъзе масъалаҳои мубрами байналмилалӣ ва минтақавиро муҳокима карданд. дар ин росто ба масъалаҳои густариши минбаъдаи ҳамкории дуҷонибаи Тоҷикистону Қазоқистон инчунин вазъияте ки имрӯз дар Афғонистон ба вуҷуд омада истодааст таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. мавриди зикр аст ки сарвари давлати мо қаблан унвони президенти якуми ҷумҳурии Қазоқистон бар қияи табрикӣ ирсол намуданд. барномаи ахборро идома медиҳем. бинандаҳои азиз, бино ба иттилои созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ, ягона роҳе ки пеши шиддатнокӣ ва фавт аз сирояти COVID-19-ро мегирад, ин гузаронидани ваксина мебошад. танҳо ба воситаи иммунизатсия метавон авҷи сирояти коронавирусро пешгирӣ намуд. бо назардошти он ки COVID-19 шаклашро тағйир дода аҳли башарро нигарон намудааст, дар баробари ваксина гирифтани риояи қатъии қоидаҳои беҳдоштӣ тадбири ҳатмӣ ва аввалин дараҷа ба ҳисоб меравад. зулфия раҳимзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. ваксинаҳои зидди COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо дар асоси тадқиқотҳои илмии васеъ ва дақиқ барои истифода тавсия ва амалӣ мегарданд. ҷиҳати муҳофизат намудани аҳолӣ аз сирояти COVID-19, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии шарикони рушд дар марҳилаи якум дар ҳаҷми 192 000 воя ваксинаи ширкати британиягии Оксфорд AstraZeneca ва дар марҳилаи дуюм 30 000 воя ваксинаи ҷумҳурии мардумии Чин Коронавакро ба Тоҷикистон ворид намуд. ваксинаҳое ки айни замон дар муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббӣ ва марказҳои саломатии шаҳру ноҳияҳо ба аҳолӣ гузаронида мешавад, бехатар ва самаранок мебошанд. чи ваксинаи AstraZeneca ва чи ваксинаи Коронавак аз 85 то 90% аҳолиро аз ҳамин беморӣ ба пуррагӣ эмин нигоҳ медорад. ваксинаи Коронавак ҳам мисли ваксинаи AstraZeneca дар ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқ буда дар ҳарорати аз 2 то 8 дараҷа нигоҳ дошта мешавад. аз ин лиҳоз ман аз тамоми шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки вақте ки ҳамширои тиббӣ ё ки табибони иловӣ онҳоро барои гирифтани ваксина даъват мекунанд, онҳо бе ягон додилагӣ метавонанд бо дили гарм ба марказҳои саломатӣ ҳудуди хидматрасонии худ ҳозир шуда аз ҳамин ваксина гиранд, то ин ки дар оянда ба ҳамин бемории сироятии COVID-19 гирифтор нашаванд. дар баъзе ҳолат вобаста ба организм аксуламал аз истифодаи ваксина ба монанди дард дар ҷои тазриқи ваксина, беҳолӣ ё баландшавии ҳарорат ва ё сурхшавии ҷои сӯзандору ҷузъӣ ва муваққатӣ мебошанд. истифодаи матои тоза ва хунуккардашуда ба ҷои тазриқ метавонад сурхшавӣ ва дардро таскин бахшад. пас аз ваксина кӯшиш намоед ки дасти ваксинашударо бештар истифода баред ва ё бо он машқ кунед то дард камтар шавад. дар
шаҳрвандон то ҳол ягон оризаҳои ҷиддӣ ба қайд гирифта нашудааст. танҳо дар баъзе ҳолатҳо дар шаҳрвандон ҳарорати баланд дар ҷои сӯзандору мушоҳида карда мешавад. вақте ки онҳо дар худ чунин аломатҳоро ҳис карданд, метавонанд аз ҳаби парастамол як дона истифода баранд. ягона роҳи пешгирии бемории COVID-2019 ин аввалин дараҷа гирифтани иммунизатсия мебошад ва баъдан гигиенаи шахсӣ ҳар як шаҳрванд мебошад. имрӯз ки барои аҳли башар ва аҳолии мамлакат давраи бисёр ҳассос аст, ҳамаи шаҳрвандонро зарур аст ки бо масъулияти баланди шаҳрвандӣ барои ҳисси наздикон ва аҳли ҷомеа ба қоидаҳои санитарӣ, гигиенӣ ва тозагӣ ҳатман риоя намоянд. амалинамоии тадбирҳои беҳдоштӣ аз масъулиятнокии ҳар нафар сахт вобастагӣ дорад. зульфия раҳимзода, аҳлиддини карим, убайдуллои сайвалӣ, ахбор. дар асоси дастуру супоришҳои раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар пойтахт корҳои фаҳмондадиҳӣ бо мақсади ҳифзи солимии аҳолӣ пурзур карда мешавад. аз ҷумла аз ҷониби гурӯҳҳои таблиғотӣ дар марказҳои савдову хизматрасонӣ ва бозору боғҳои фарҳанги фароғатии шаҳри Душанбе бо сокинон мулоқоту суҳбатҳо баргузор мегардад. таваҷҷӯҳ намоед. дар боғи фарҳангию фароғатии ба номи Абу Абдулло Рудакии пойтахт ҷаласаи ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз хуруҷи бемории сироятии COVID-19 бо баррасии ҳамаҷониба вобаста ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва истифодаи ҳатмии ниқоб дар пойтахт вазифагузориҳо барои идомаи фаъолияти корӣ доир гардид. дар ҷаласа роҳбарият ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва роҳбарону масъулони сохторҳои марбутаи шаҳриву ноҳиявӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. таъкид гардид дар шаҳри Душанбе тадбирҳо ҷиҳати риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва истифодаи ҳатмии ниқоб бояд пурзур карда шавад. зеро мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки новобаста аз таъкидҳои табибону мутахассисон шаҳрвандон дар бархи маврид бениқоб гашту гузор менамоянд. аз ин рӯ дар шаҳри Душанбе корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ баҳри пешгирӣ аз бемории сироятии коронавируси COVID-19 аз нав ба роҳ монда шуданд. ҳамчунин гуфта шуд ки мавҷи навбатии сирояти COVID-19 чандин кишварҳои минтақа ва ҷаҳонро фаро гирифтааст ва ин раванд ҳанӯз ҳам идома дорад ва боиси нигаронии аҳли ҷомеа гардидааст. мутахассисон изҳор медоранд ки сабаби асосии паҳншавии ин бемории сироятӣ риоя накардани қоидаҳои беҳдоштиву масофаи иҷтимоӣ, беэътиноӣ нисбати саломатии худу атрофиён ва истифода накардани ниқоб мебошад. дар идомаи дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Сино кори худро аз корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқон оғоз намуд. давоми чанд рӯзи охир мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе нисбати саломатии худ ва атрофиён фориғбол гардида дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, маконҳои серодам, бозору марказҳои савдо, боғу гулгашт ва нақлиёти ҷамъиятӣ аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода намебаранд ки ин амал дар вазъияти хуруҷи мавҷи навбатии бемории сироятии коронавирус COVID-19 нодуруст мебошад. зимни наворбардорӣ дар корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқон маълум гардид ки шумораи зиёди сокинон ба бозор бениқоб ворид мешаванд ва ҳамчунин аксарияти фурӯшандагони ин бозор низ бениқоб фаъолият менамоянд ки ин ҳолат боиси нигаронӣ аст. аъзоини гурӯҳи корӣ миёни сокинон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида аз онҳо даъват ба амал оварданд ки дар ин марҳилаи хуруҷи мавҷи навбатии COVID-19 қоидаҳои беҳдоштиро риоя намоянд ва масъулиятшинос бошанд. бино ба иттилои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, сабаби асосии бистаринамоии беморон дар беморхонаҳо ин риояи нодурусти қоидаҳои беҳдоштӣ ва набастани ниқоб дар кӯчаву хиёбонҳо ва умуман ҷойҳои ҷамъиятӣ мебошад ки боис ба паҳншавии беморӣ мегардад. дар шаҳри ваҳдат бо мақсади пешгирӣ аз ҳама гуна бемориҳои сироятӣ бо ибтикори раёсати минтақавии хадамоти давлатии танзим ва назорат дар соҳаи нақлиёт дар водии Рашт пайваста чорабиниҳои безараргардонӣ гузаронида мешавад. гузориши Маҳмадалӣ Абдукарим ва Шукруллои Нурулло. тадбирҳои покориву безараргардонӣ бо мақсади пешгирӣ намудани бемориҳои сироятӣ дар ташкилоту корхона, муассисаҳои соҳавӣ ва ҷойҳои ҷамъиятӣ дар шаҳри ваҳдат аз ҷониби масъулон пайваста доиру баргузор карда мешавад. чунин корҳои профилактикию безараргардонӣ аз ҷониби кормандони раёсати минтақавии хадамоти давлатии танзим ва назорат дар соҳаи нақлиёт дар минтақаи Рашт дар ҳамкорӣ бо ҷамъиятҳои дорои масъулияташ маҳдуди мусофиркашон дар шаҳри ваҳдат мунтазам гузаронида мешавад. дар тамоми ҷамъиятҳое ки дар шаҳри ваҳдат аст
ҷамъияти саҳомикшуди Самара, Рӯзафзун, терминали Рамазон корҳои фаҳмондиҳӣ карда тамоми иншоотҳо, терминалҳо, корхонаҳо, ҳама ҷои ҷамъияте ки мусофирон ҷамъ мешаванд, дар он ҷо ба муҳаллили хуло антисептикҳо безарар гардонда ба мусофирон корҳои фаҳмондиҳӣ кардем ки имрӯз бе ниқоб, бе антисептик дар дохили воситаи нақлиёт савор нашаванд. ҳадаф аз доиру баргузор намудани чунин тадбирҳои безараргардонӣ пеш аз ҳама пешгирӣ аз паҳншавии ҳама гуна бемориҳои сироятӣ маънидод мегардад. бо иқдоми кормандони раёсати минтақавии хадамоти давлатии танзим ва назорат дар соҳаи нақлиёт дар минтақаи Рашт дар баробари доир намудани тадбирҳои безараргардонӣ ҳамчунин ба мусофирон оид ба риояи ҳатмии гигиенаи шахсӣ аз ҷумла дар ҷойҳои ҷамъиятӣ гирифтани фосила ва пӯшидани ниқобҳои муҳофизатӣ тавсияҳои судманд дода шуд. роҳандозии чунин корҳои профилактикию безараргардониро кормандони раёсати минтақавии хадамоти давлатии танзим ва назорат дар соҳаи нақлиёт дар минтақаи Рашт амали саривақтию тозакорӣ арзёбӣ намуда иброз доштанд ки риояи гигиенаи шахсӣ вазифаи аввалин дараҷаи ҳар сокини мамлакат маҳсуб меёбад. маҳмадалӣ абдукарим, Шукруллои Нурулло аз шаҳри Ваҳдат барои барномаи иттилоотии ахбор. мавзӯи дигар. имрӯзҳо таъмиру навсозии қитъаҳои алоҳидаи роҳи мошингарди Душанбе-Чаноқ бо маром идома дорад. давоми соли равон филиали ширкати саҳомии Innovated Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техникаю механизмҳои замонавӣ 391190 метри мураббаъро аз нав асфалтпӯш менамоянд. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкоронемон. яке аз сабабҳои ба таъмир ниёз пайдо кардани қитъаҳои алоҳидаи роҳи Душанбе-Чаноқ ба амал омадани офатҳои табиӣ ба монанди тармафароӣ, омадани селу резиши кӯҳпораҳо бошад. омили дигар аз меъёри муқаррар гардида зиёд бор гирифтани мошинҳои гаронвазн мебошад. дар маҷмӯъ ин ду омил сабаби асосии вайрон шудани роҳ мегардад. аммо барои саривақт таъмир намудани қисматҳои харобгардидаи роҳ филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. аз ҷумла ҳамасола аз ҷониби филиали ширкат дар масири Душанбе-Чаноқ зиёда аз 50 километр таъмири асосӣ ва бештар аз 100 километр таъмири ҷорӣ карда мешавад. дар соли равон масъулияти кормандони филиали ширкат дар самти таъмиру навсозии роҳ аз пештара бештар буда дар масири Душанбе-Чаноқ бо харҷи қариб 60 000 тонна асфалт таъмири 391190 метри мураббаъро ба анҷом мерасонанд. аз ҷумла дар минтақаи Варзоб 101304 метри мураббаъ бо масрафи 15742 тонна асфалт, минтақаи Зарафшон 167580 метри мураббаъ бо сарфи 23776 тонна асфалт ва дар минтақаи Суғд 122306 метри мураббаъ бо харҷи 19667 тонна асфалт таъмир карда мешавад. ин тадбири муҳим аз моҳи май шуроъ гардида дар минтақаҳои Варзоб, Зарафшон ва Суғд қисмати асосии корҳои ба нақша гирифташуда иҷро карда шудааст. барои вусъат бахшидани корҳои таъмиру навсозии роҳи Душанбе-Чаноқ ҳоло дар минтақаҳои Варзоб, Суғд ва Зарафшон 4 корхонаи истеҳсоли асфалти марбут ба филиали ширкат ки иқтидори истеҳсолии ҳар кадомаш 70 тонна асфалт дар як соат аст фаъолият доранд. имрӯзҳо кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари асфалтпӯшкунии роҳ ҳамзамон корҳои марбут ба ҳаракати бехатари воситаҳои нақлиёт аз ҷумла кашидани хатҳои уфуқӣ, ивази аломатҳои роҳ ва бунёди деворҳои ҳимоявиро вусъат мебахшанд. фаъолияти пурмаҳсули кормандони филиали ин ширкат шароит фароҳам овардааст ки хатарҳое ки пештар ронандагону мусофирон дар ин масир ба он мувоҷеҳ буданд бартараф шуда рафту омад аз тариқи роҳи мазкур дар ҳама фасли сол таъмин аст. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таъмиру навсозии роҳҳои автомобилгард аз ҷумлаи тадбирҳои ободонию бунёдкориҳо мебошанд. дар вилоят ҳаҷми асосии корҳои таъмиру навсозии роҳҳо бо қувваи мутахассисон бо истифодаи техникаю таҷҳизоти роҳсозии муассисаҳои давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгард иҷро карда мешаванд. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. дар мавсими соли ҷорӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд таъмири беш аз 2900 километр роҳҳои автомобилгард пешбинӣ гардидааст.
ҳаҷми асосии корҳои таъмири роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ, аҳамияти ҷумҳурӣ ва маҳаллӣ бо қувваи муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди вилояти Суғд иҷро карда мешаванд. муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди вилояти Суғд бо 14 муассисаҳои зертобе дар шаҳру ноҳияҳои вилоят аз ҳисоби 2 миллиони 301 ҳазор сомонӣ маблағҳои ҷудошуда аз ҷониби вазорати нақлиёти ҷумҳурӣ корҳои таъмиру нигаҳдории роҳҳои автомобилгардро аз рӯи ҷадвал амалӣ менамоянд. ин таъмири асосӣ, таъмири ҷорӣ, таъмири пулҳои мошингузар, таъмири қубурҳо, таъмири роҳ бо шағал, таъмири роҳ бо асфалт мебошад. дар ин давраи соли равон роҳҳои автомобилгарди мувозинаи муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди вилояти Суғд ба масофаи 12,1 километр бо равона намудани беш аз 16 миллион сомонӣ таъмиру тармим шудааст. дар шаҳру деҳоти вилояти Суғд таъмиру навсозии роҳҳо бо маблағгузорӣ аз ҳамаи сарчашмаҳо бо саҳму иқдоми корхонаҳои муассисаҳо, соҳибкорону аҳолӣ ва ашхоси саховатпеша ва бо иштироки мутахассисон истифодаи 64 адад техникаҳои роҳсозии муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди вилоят амалӣ мешаванд. дар маҷмӯъ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд мунфарши асосӣ наздик 300 километр роҳҳо пешбинӣ гардида, ҳаҷми бештари ин тадбирҳои муҳими ободии роҳҳо иҷро гардидаанд ва дар қисми мавзеъҳои вилоят мунфаршкунии роҳҳо ҷараён доранд. бо равона намудани маблағҳои иловагӣ аз ҷониби вазорати нақлиёти ҷумҳурӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд навсозӣ бо мунфарши асосӣ дар роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ, аҳамияти ҷумҳурӣ ва роҳҳои маҳаллӣ амалӣ гардиданд ки тадбирҳои муҳим дар таҳкими инфраструктураи роҳдорӣ ва саҳмгузорӣ дар ободии роҳҳо мебошанд. чунин тадбирҳои ободии роҳҳо дар ноҳияи Мастчоҳ иҷро гардиданд. муассисаи нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Мастчоҳ барои аз навсозӣ аз сахкурсӣ сар карда таъмири асосиро амалӣ карда истодааст. дар роҳи автомобилгарди Бӯстон Навбаҳор қитъаи роҳ ба масофаи зиёда аз 1 километр ба пуррагӣ аз сахкурсӣ сар карда пурра навсозӣ кардааст. дар роҳи автомобилгарди шаҳраки Бӯстон то деҳаи Камсамол ки масофаи 38 километрро дар бар мегирад, корҳои таъмири ҷорӣ ҷараён дорад. барои иҷрои ҳаҷми бештари корҳои таъмири асосӣ, навсозӣ ва асфалтпӯш намудани роҳҳо, равона намудани маблағҳои иловагӣ, таъмин бо муми моеъ, чархҳои резинӣ, қисмҳои эҳтиётӣ, дигар захираҳои моддитехникӣ аз ҳисоби вазорати нақлиёти ҷумҳурӣ мусоидат менамояд. дар натиҷаи чунин дастгирӣ дар соҳаи роҳдории шаҳри Конибодом ҳаҷми бештари корҳои таъмиру навсозӣ амалӣ мешаванд. бо истифода аз маблағҳое ки аз тарафи вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон сари вақт дастсар мегардад ва ба ғайр аз маблағҳо боз маводҳои ба монанди битум, шинаҳои автогрейдер, таҷҳизотҳое барои таъмири муҳаррики автогрейдер корҳо пурра ба роҳ монда шуда то ин давра 91,4 километр роҳҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуривӣ пурра аз таъмири ҷорӣ бароварда шудаанд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд соҳибкорону аҳолӣ ва ашхоси саховатпеша баҳри ободии роҳҳо, шағалпӯш намудани таҳкурсӣ ва мунфаршкунии роҳҳо иқдомҳои шоиста менамоянд. зани саховатпеша сокини 91-солаи ноҳияи Ҷаборрасулов Турсуной Боқибоева маблағи барои сафари ҳаҷ ҷамъовардии хешро барои ободӣ, чароғонкунӣ бо сохтани стунпояҳои замонавӣ ва мунфаршкунии роҳи кӯчаи ба номи Солеҳҷон Боҳирови шаҳраки Меҳробод истифода намуд. ин иқдоми ватандӯстона дар байни аҳли маҳалла ҳамовозӣ пайдо намуда, сокинони маҳалла дар ин ободкорӣ саҳм гузоштанд. корҳои асфалтхобониро кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Ҷаборрасулов иҷро менамоянд. чунин тадбирҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд иҷро гардида, саҳму иқдоми шоиста ба истиқболи ҷашни фархундии 30-солагии истиқлолияти давлатист. соли 2021 ҳамчун соли таърихие ки мо 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷашн мегирем, барои беҳтар намудани роҳҳои ноҳия муассисаи давлати нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳамҷое бо вазорати нақлиёт, ҳамҷое бо мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорон дар соли 2021 зиёда аз 200 километр роҳҳоро барои аз таъмири ҷорӣ баровардан ва зиёда аз 20 километр роҳҳоро пурра мунфарш намудан ба нақша гирифта шудааст. дар таъмини асфалти меъёрӣ ба муассисаҳои роҳдорӣ ва ба соҳибкорону аҳолӣ барои мунфаршкунии заводи асфалти муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нақши муҳим дорад.
заводи асфалт бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби лоиҳаи ҷайка бо технологияи пешрафта сохта шуда асфалти хушсифати мутобиқ ба стандарт, асоси сифати меъёрии мунфаршкунӣ ва истифодаи дарозмуҳлати роҳҳои автомобилгард мебошад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бо саҳми муассисаҳои идории хоҷагии роҳҳои автомобилгарди вилояти суғд тадбирҳои навсозию ободии роҳҳо вусъат меёбанд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон тадбирҳои ободонии бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ вусъат дошта иншооти таъиноти гуногун, бунёду навсозӣ ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. дар ҳамин замина дар ноҳияи Роштқалъа бинои маъмурии нерӯгоҳи барқи обии Себзор ба истифода дода шуд. гузориши хабарнигорони мо. бунёди нерӯгоҳи барқи обии Себзор барои ноҳияи Рошқалъа ва умуман сокинони минтақа муҳимияти хоса дорад. он на танҳо мардумро бо нерӯи барқ таъмин месозад, балки сатҳи зиндагии мардумро ба маротиб баланд мебардорад. бо ба истифода дода шудани ин нерӯгоҳи барқи обӣ барои ҳадафи чорум стратегии мамлакат саноаткунонии кишвар заминаи воқеӣ гузошта мешавад. нахустхишти ин нерӯгоҳи барқи обии Себзор аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон гузошта шуда буд ва то ба имрӯз дар оғози бунёди нерӯгоҳ як қатор корҳои муҳим зина ба зина амалӣ гардиданд. нахустқадами ин сохтмон ифтитоҳи бинои маъмурии нерӯгоҳи барқи обии Себзор буд ки бино аз утоқҳои кории муосири барҳаво, таҷҳизоти даркорӣ, маҷлисгоҳ, ошхона, хобгоҳ иборат буда ба шабакаи интернетии баландсуръат пайваст мебошад. қайд гардид ки дар ҳамкорӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ фарши бино аз сангҳои табиии минтақа оро дода шудааст ки ин низ як самти дастгирии соҳибкории маҳаллӣ ба шумор меравад. бояд гуфт ки то ба имрӯз корҳои геологӣ, омӯзиши қабати замин, омӯзиши дарьё аз ҷониби мутахассисон ба сомон расонида шуда, дар рафти сохтмони нерӯгоҳ дар ин ҷо барои мардум мактаби замонавии дорои тамоми шароитҳои муосири таҳсил сохта мешавад. айни замон барои хоҷагиҳои ин мавзеъ ки тибқи нақша хоҷагии онҳо ба ҳудуди нерӯгоҳ дохил карда мешавад, дар деҳаи Чагеви боло хонаҷой ҷудо карда шудааст. айни замон аз ҷониби ширкати барқии Помир Энержи ба самти деҳаи Чагеви боло бунёди роҳи нақлиётӣ идома дошта, барои хоҷагиҳои нави ин деҳа хати оби нӯшокӣ низ бунёд мегардад. сохтмони ин нерӯгоҳ зери таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад ва бар он сайъу талош хоҳад шуд ки нерӯгоҳ дар муддати кӯтоҳтарин сохта шуда мавриди баҳрабардории мардум қарор дода шавад. ҳамзамон намояндагони шарикони рушд, маблағгузорон низ баромад намуда ин пирӯжаро барои минтақа муҳим арзёбӣ намуданд. дар интиҳои чорабинӣ аз ҷониби мутахассисони ширкати барқии вилоят барои меҳмонон нақшаи сохтмони нерӯгоҳ, бартарияти он, муҳимияти иншоот дар ҳудуди минтақа ва рафти бунёди он муаррифӣ гардид. дар ноҳияи Нуробод дар доираи вусъати корҳои ободонӣ ва татбиқи нақша чорабиниҳо бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ даҳҳо иншооти таъиноти гуногун ба истифода дода мешавад. аз ҷумлаи иншооти нав марказҳои тиҷоратӣ, коргоҳи хурди дузандагӣ, дорухона, сартарошхона ва пули мошингузар мебошад ки ба беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонӣ дар деҳот мусоидат менамояд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. дар ноҳияи Нуробод корҳои ободонӣ аз рӯи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ аз маркази маъмурии шаҳраки Дарбанд то дурдасттарин деҳа рӯз то рӯз авҷи тоза мегирад. аз ҷумла дар ҷамоати деҳоти Сафедчашма бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ даҳҳо иншооти замонавӣ бунёд шудааст. бинои дуошона барои фаъолияти бонизоми маркази тиҷоратӣ, сартарошхона ва коргоҳи хурди дузандагӣ пешбинӣ шудааст, то дар оянда аҳолии деҳот аз хизматрасониҳои ин марказ истифода намоянд. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон мо тасмим гирифтем ки як бинои замонавӣ омода созем. дар бинои омодакардаи мо мағозаи хӯрокворӣ, сартарошхона ва цехи дузандагӣ вуҷуд дорад ки дар ин замина 7 нафар занҳо соҳибкор шуда метавонанд. дар деҳаи юсти ҷамоати деҳоти ба номи Иззатлоҳ Ҳалимов соҳибкорон дар раванди корҳои ободонӣ фаъолона ширкат доранд. аз ҷумла дар ин деҳаи дурдаст соҳибкорони маҳаллӣ бинои маркази савдо, сартарошхона, китобхона ва сехи дузандагӣ бунёд намуданд. ин бинои дуошонаро
عبارت از 3 قسم می باشد: مغازه، سرفراشخانه و مرکز خدمت رسانی که به مردم خدمت کنید. دوردستترین دهه جماعت دهات موجیخرف از مرکز ماموری ناحیه نورآباد در مسافه بیش از 48 کیلومتر جایگیر بوده. در روند کارهای آبادانی سهم صاحبکاران محلی پورا احساس می شود، زیرا آنها با مقصد پیشرفت تعلیم و تربیت نسل نورست صنفخانه‌های علاوگی بنیاد نمودند تا شرایط تحصیل خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی باز هم بهتر و خوبتر گردد. در بالای دریای وخش با درازه 96 متر و پهنایش 3 متر اهالی دهه یخک جماعت دهات به نام عزت الله حلیموف پل ماشینگذار را از نو برقرار کردند تا حرکت متعدد نقلیات از شاهراه بین المللی تا دوردستترین دهه تامین کرده شود. همینطور در حدود دیگر جماعت‌های دهات ناحیه نورآباد کارهای آبادانی جریان تازه کسب نموده. انشاءات بنیاد شونده در عرفه جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به استفاده داده می شوند. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از ناحیه نورآباد. با استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر استراوشن انشاءات گوناگون تعیینات مورد استفاده قرار داده شده، ده‌ها نفر با کار دائمی تامین می‌گردند. در مجموع تا روز تجلیل این جشن ملی در شهر زیاده از 500 انشاءات بنیاد و نوسازی و به استفاده داده می‌شود. گزارش مضبوط بابازاده. در دوره آمادگی‌ها به استقبال جشن همایون مکرم ملت 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و عمل سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی، امروز در شهر استراوشن زیاد از 2500 ساله یکچند انشاءات سطحی مختلف بنیاد و مورد استفاده قرار گرفته، زیاد از 100 نفر قوه قابل موقتا بیکار با کار دائمی فرا گرفته شدند. با اقدام گروه صاحبکاران تحت سروری صاحبکار ورزیده وطنی علاءالدین کلانوف در خیابان استقلال مرکز خدمت رسانی و سودای سخاوت مورد بهره برداری قرار گرفت. بنای خوشطرح و زیبا از 2 قسم و 2 آشانه عبارت بوده با مبلغ 2,400,000 سامانی بنیاد یافته است. در آشانه یکم مغازه‌های فروش مال‌های ورزشی، میوه و قالین‌ها، واسطه‌های برقی و گازی و اشیاء روزگار، سرلباس‌های کودکانه و بچگانه، داروخانه جایگیر بوده. در آشانه دوم تالار عروسی، فروش سر و لباس عروسی و کاشانه حسن با تمام اشیاء معاصر ضروری مجهز گردانده شده است. قسم دوم بنا نیز مغازه‌ها و نقطه‌های فروش محصول یافته. در آشانه دوم بخش کارخانه واحد دولتی مرکز جمهوری طب خلقی و فعالیت شروع نمود. صاحبکار ورزیده علاءالدین کلانوف از مهر صمیمی نسبت به وطن و پرزیدنت جمهوری تاجیکستان داشته‌اش و با مقصد سالمی و بردمی ساکنان شهر و دهات استراوشن کهن‌زمین در این بخش حجره‌های محض بدن، طبابت بیماری‌های عصب، برق درمانی، دل و رگ‌های خونگرد، سوزن درمانی و دیگر اینفراستراکچورهای اساسی یارسان تأسیس داده در مجموع زیاد از 60 نفر ساکنان را با کار دائمی تامین گردانید. در این روز همزمان با شرکت مهمانان و ساکنان شهر همیشه جوان استراوشن بنای چهارآشانه مؤسسه طبی خصوصی مرکز امراض زنانه و مصلحتگاه زنانه زلیخا با اقدام طبیب حاذق بیماری‌های امراض زنانه زلیخا شاکر و افتتاح گردید. نزد حاضرین تاکید کرده شد که غمخوری‌های پیوسته نسبت سالمی زنان و بانوان، ادامه عملشوی سیاست اجتماعی و غمخوارانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان شمارده در راه حفظ صحتی نسل آینده‌سازی وطن و پاکیزگی گینه‌فاند ملت عمل شایسته دانسته می شود. صاحبکار دیگری استراوشنی برادران سلطانوف نیز و جشن مبارک 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تحفه ارزنده پیشنهاد نمودند. امروز در استراحتگاه اویسینا که در کنار آبانبار کلانترین استراوشن موقع دارد، بنای خوشطرح و معاصر 3 آشانه برای 110 نفر مشتری و حوض شناوری برای استراحت کنندگان مورد استفاده قرار داده شد. حجره‌ها با اشیاء و لوازمات معاصر، تلویزیون، رادیو و اینفراستراکچورهای یارسان مجهز گردانده با نرخ‌های دسترس به خواهشمندان پیشنهاد کرده می شود. همزمان در این روز پرفیض باز یکشنبه مرکز نقطه‌های خدمت رسانی، سودا و خدمت معیشی در شهر استراوشن ولایت سوق بنیاد و مورد استفاده قرار داده نزدیک 200 نفر اهالی قابل مهنت که اکثرشان را جوانان تشکیل می‌دهند صاحب جای کاری دائمی گردیدند. مضبوط بابازاده از شهر استراوشن برای برنامه اخبار. با استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان تدبیرهای آبادانی وسعت دارد. از جمله کارهای ساختمانی در یک قطار انشاءات ادامه داشته، همچنین راه‌های محلی نیز تعمیر و نوسازی کرده می‌شوند. گزارش حکمت الله حسین زاده. در شهر و ناحیه‌های منطقه کلوب ولایت ختلان از جانب دیرکسیون ساختمانی انشاءات حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بنیاد انشاءات گوناگون ادامه دارد که
با مورد بهره برداری قرار گرفتن آنها خدمترسانی به اهالی بهتر گردیده سیمای شهرک و دهات نیز زیبا و نظرآور می‌گردد. از جمله در ناحیه مومن‌آباد در دوران این اقدام‌ها ساختمان راه کلاب و مومن‌آباد اسفالت پوش کرده شده، راه‌های پیاده‌روها، روشننمایی و علامت‌های بی‌خطری ادامه دارد. راه کلاب مومن‌آباد از دهه سنگپر شهر کلاب آغاز گردیده تا درآمدگاه ناحیه مومن‌آباد با درازی 35 کیلومتر راه اسفالت پوش شده است. کارهای خطهای بی‌خطری راه، علامت‌های راه، پیاده‌روها و روشننمایی در هر یک دهه کارها ادامه دارد. در برابر ساکنان محلی همچنین متخصصان چینی نیز فعالیت می‌کنند. خطهای بی‌خطری و پیاده‌روها و روشننمایی ادامه دارد. ساکنان از دستگیری‌های دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان جهت رشد این ساحه اظهار قناعتمندی می‌نمایند. سالهای سال در همین راه رفت آمد دارم. راه سالهای سال غیر قناعت بخش بود. روی تعمیر رو دیدگی نبود. به واسطه با دستگیری جناب عالی محترم امامعلی رحمان امروز پر تعمیر شد و ما رانندگان به حد خرسند هستیم. در شهر کلاب نیز بنیادکاری‌ها ادامه داشته، کارهای ساختمانی در بینای معموری و تعلیمی، آزمایشگاه تعلیمی و علمی و خوابگاه دانشکده تکنولوژی و اینوواسیونی شهر کلاب وسعت دارد. در ناحیه بلجوم باشد با مقصد اینفراستراکتور دهات بنیاد یک قطار انشاءات‌ها ادامه دارد که در عرفه جشن ملی مورد استفاده قرار می‌گیرد. از جمله بنای مقامات اجرایی حکومت دولتی و ورزشگاه برای 6000 جای نشست. در این شد زیاده از 50 نفر کارگران با جای کار تامین می‌باشند. ما نیاز داریم که انشاءات مذکور در عرفه جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با استفاده دهیم. ساکنان شهرناحیه‌های منطقه کلاب ولایت ختنان با مقصد سزاوار استقبال گرفتن جشن عمومی ملی 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با مهنت سازنده مشغولند. حکمت الله حسین زاده از ولایت ختنان برای برنامه اخبار. ادامه اخبار. امروز در آژانس تاجیک استاندارد آزمون محصولات و خدمترسانی بهترین در جمهوری تاجیکستان از روی 5 نامیناسیون بین تاجران بازارها، کارخانه‌های استحصالی شهر دوشنبه و ناحیه‌های تابع مرکز گذرانیده شد. هدف از برگزاری آزمون تحکیم بخشیدن و رشد صنعت کنونی مملکت و استحصال محصولات رقابت‌پذیر میباشد. ادامه موضوع در گزارش همکارانمان. دوره اولی آزمون محصولات و خدمترسانی بهترین در جمهوری تاجیکستان از روی 5 نامیناسیون محصولات خوراکواری، محصولات تعینات تکنیکی، محصولات صنعتی سبک، خدمترسانی‌های خوراکی عمومی، سودا و هنرهای مردمی بین تاجران بازارها و کارخانه‌های شهر دوشنبه و ناحیه‌های تابع مرکز جمع‌بست گردید. مقصد برگزاری آزمون محصولات و خدمترسانی بهترین در جمهوری تاجیکستان تحکیم بخشیدن به رشد صنعت کنونی کشور، استحصال محصولات رقابت‌پذیر و رسیدن به هدف چهارم کشور یعنی صنعت کنونی با سرعت می باشد. حکومت جمهوری تاجیکستان تمام چاره‌ها را بهر وسعت بخشیدن به رشد صاحبکاری و کارکرد محصولات پختگی از اشیاء خام تا محصولات نهایی و استحصال دیگر محصولات رقابت‌پذیر را پیوسته ترغیب نموده برنامه‌های دولتی را عملی می‌نمایند. مسئولین تاکید نمودند که یکی از استراتژی‌های دولتی رشد سیاحی محسوب رفته در عملی گرداندن آن خدمترسانی‌های خوراک عمومی و سودا نقش مهم دارد و با این وسیله میتوان مدنیت بلند ملت تاجیک را معرفی نماییم. قید کردن ضرورت که صفت محصولات خوراکواری روز از روز در مملکت بهتر گردیده در بازار رقابت پذیر می باشد. در مجموع 135 محصولات از نامیناسیون‌های محصولات خوراکواری، محصولات تامینات تکنیکی، محصولات صنعتی سبک، نقطه‌های خدمترسانی و هنرهای مردمی در دور یکم آزمون محصولات و خدمترسانی بهترین در جمهوری تاجیکستان اشتراک نمودند که از این شماره 60 آنها به دور دوم آزمون راه یافته شهر دوشنبه را در دور دوم آزمون معرفی می‌نمایند. همچنین در این روز اشتراکچیان فعال آزمون با افتخارنامه و سپاسنامه‌های آژانس تاجیک استاندارد سرفراز گردیدند. کشت تکراری در غنی گردیدن بازار استعمالی با محصولات کشاورزی و تنظیم نرخ آن نقش مهم دارد. این را به نوبت گرفته امروزها خواجه‌گیداران در همه شهر و ناحیه‌های مملکت به کشت تکراری توجه مخصوص ظاهر می‌نمایند. گزارش گلچهره ستار.
مسئله تامین بازارهای استعمالی با محصولات با صفت وطنی از استفاده ثمرناک و عاقلانه زمین و تجربه و کاردانی هر خواجگیدار وابستگی زیاد دارد. سهامداران خواجگی‌های دهقانی را می‌باید از کشتی اساسی و تکراری با استفاده از راه‌های اینواسیونی پرورش زراعت و تخمی‌های خوش‌صفت حاصل فراوان به دست دارند. بعد گرفتن حاصل سبزیجات بروقتی و غله‌دانگی‌ها خواجگیداران باید در کشتی تکراری 38743 گکتار غله‌دانگی‌ها، 10464 گکتار سبزیجات، 1966 گکتار کارتوشکا، 4136 گکتار پولیزی و 32711 گکتار زراعت خوراک چروا کش نمایند. با مقصد ثمرناک و عاقلانه استفاده بردن هر قطعه زمین کارم آبی موافق دورنما امسال باید خواجگیداران جمهوری در میدان 91087 گکتار زمین کشتی تکراری زراعت‌های کشاورزی را براه مانند. از معلومات آماری برمی آید که تا امروز خواجگیداران توانستند در میدان زیاده از 57000 گکتار کشتی تکراری گذرانند. کشاورزان مملکت بیشتر در کشت تکراری جواری مکه برای دان، شالی، ماش، چهارمغز زمینی و دیگر سبزیجات می‌گذرانند که از حاصلش منفعت خوبی اقتصادی می‌بینند. موافق توصیه عالمان از روی آن گرمی که از 10 گرادوس سلسیوس معین کرده می‌شود در قطعه‌های علاوه برای منطقه وادی سور از 120-140 روز یعنی که حرارت گرمی هست. یعنی که همون زراعت‌هایی که پیش‌پز رو میانه پز رو توصیه داده می شود که آنها یعنی که در همین مهلت 120-140 روز میرسند. در وادی ختلان در منطقه کولوب اگر باشد از همین در مهلت 120 روز هست توصیه داده می شود. در ولایت سوق باشد از 100 تا 110 روز یعنی همین گرمی هست. یعنی تو اولهای ماه اکتبر علاقه باید که حاصل جمع‌آوری کرده شود. موافق توصیه که عالمان می‌توانند تو 20-25 ماه ایول باید که کشتی تکراری به انجام رسانده شود. پیش از همه راهبران خواجگی‌ها معین می‌کنند که کدام نمود زراعت‌های رو با کشتی تکراری فرا گیرد و خیلی بر جواری مکه گفتیم، خب مرجومه گفتیم، لوبیا گفتیم و در قبیل آنها شالی نیز همچون در کشتی تکراری استفاده برده می‌شود. مخصوصا در زمین‌های شور توصیه داده می‌شود. هم زمین از شورناکی آزاد می‌شود و هم برای در آینده کشتی آنها را به ثمر رساندن موافقت میکنند. موافق توصیه کارشناسان و در مهلت‌های معین گردیده و با رعایت چاره‌بینی‌های اگرتکنیکی پرورش، کشت و استحصال زراعت‌های کشاورزی به فایده استحصال کننده است. پیش از همه قطعه‌ها معین کرده میشه در ماه می بعد جمع‌آوری کردن غله و شروع میکنند. متخصصان با دیدن میبرند که حالت زمین چخیل است، یعنی که نمناکی زمین اگر خوب باشد یک بار شودگار و گذراندن کشت رو با همه اگرتکنیک رعایت کرده شده کشت رو میگذارند. اگر در حالتی که نمی از مقررات کمتر باشد برای این باید که یک آب سبک در مهلت 2 روز آب ماندن در کار که زمین در وقت شودگار کردن کلوخ نکند و برای کشت کردن قلای باشد و بعد 2 روز آب رو منع کرده با کشتی زراعت‌های تکراری شروع میکنم. در ولایت ختلان نخستین شده کشاورزان ناحیه شهری توس دورنمای کشتی تکراری زراعت‌های کشاورزی را اجرا نمودند. دهقانان صاحب تجربه این ناحیه اقلیمش گرم می توانند در یک سال زیاده از 3 مراتب حاصل به دست آورده احتیاجات عائله خود ذخیره کافی محصولات برای تیر ماه و زمستان و بازارهای استعمالی را نیز با محصولات خوش‌صفت کشاورزی تامین نمایند. در وضع امروزه جهان یگانه راه از حساب با ثمر استفاده بردن هر قطعه زمین استحصال محصولات با صفت وطنی و بلند برداشتن نشاندادهای استحصالی است. گوسفند حصاری ذات محلی بوده در نتیجه تلاش‌های پیگیرانه عالمان تاجیک به وجود آمده است. گوسفندان ذات حصاری تاریخ طولانی داشته در نتیجه خورزادکنی در شرایط تاجیکستان آفریده شده است. معلومات مفصل در گزارش محمد مومنزاده. گوسفندان ذات حصاری یکی از ذات‌های مشهور در آسیای مرکزی بوده از جهت جثه بزرگترین نوع در جهان به شمار می‌رود. این گوسفندان اساساً در منطقه‌های گوناگون کوه و بلندکوه‌های جمهوری تاجیکستان پرورش کرده می‌شود. خصوصیت فرق‌کننده گوسفندان حصاری از دیگر ذات‌ها با ساخت بدن جثه بزرگ، قابلیت زودرسی فربه‌شوی زود
ва тобоварӣ ба шароити нигаҳдорӣ фарқ мекунад. Ба андешаи олимони Академияи илмҳои кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ин зоти гӯсфанд дар натиҷаи селексияи халқии чорводорони ҳисор ба вуҷуд омада номи гӯсфанди ҳисориро гирифтааст. аз давраи пайдоишашон гӯсфандони зоти ҳисорӣ аз водии ҳисори мо ба минтақаҳои Самарқанд, Бухоро, Қарши ба бозорҳои ин минтақаҳо бурда ба савдо бароварда мешуданд. гӯсфандони зоти ҳисорӣ бо ҷусаи бузурги худ ва маҳсулнокии гӯшту равған дар байни зотҳои дигар гӯсфандон ҳамтон надоранд. дар хоҷагиҳои зотпарварии мо вазни зиндаи хушхорҳои зоти ҳисорӣ аз 115 то 145 килограмм ва аз они беҳтаринҳо бошад то 186-200 килограмм рафта мерасанд. мешҳо бошад аз 90 то 110 килограмм вазни зиндаашон ташкил мекунад. бараҳои навзоди ин зот ҳангоми таваллуд аз 5 то 7 килограмм вазни зинда доранд ва дар чормоҳагӣ ҳангоми аз модар ҷудо кардан вазни зиндаи бараҳо то 40-45 килограмм мерасад. имрӯз бо боварӣ метавон гуфт ки гӯсфандони зоти ҳисорӣ дар натиҷаи заҳмату меҳнати чорводорони миллати тоҷик ба вуҷуд омадааст. ин нав гӯсфанд ба иқлими маҳал ва шароити ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқ буда аксари аҳолии деҳот ба парвариши гӯсфандони зоти ҳисорӣ машғуланд, чунки он нисбат ба дигар зотҳо сердаромад ба шумор меравад. гӯсфандони зоти ҳисорӣ на танҳо дар ҷумҳурии мо, балки берун аз мамлакати мо ҳам машҳур ҳастанд ва дигар ҷумҳурҳои ҳамсоя барои баланд бардоштани маҳсулнокии гӯсфандони худ ва дар офаридани зотҳои дар ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон дар офаридани баъзе зотҳо аз гӯсфандони зоти ҳисорӣ истифода бурданд. корҳои илмӣ амалӣ бо зоти гӯсфанди ҳисорӣ аз солҳои 1927-1928 сар карда шудааст ва аз солҳои 50 сар карда аз тарафи олимони тоҷик корҳои илмӣ селексионӣ пурзур карда шуда дар натиҷаи он соли 89 типи нави фархории гӯсфандони зоти ҳисорӣ офарида шуд ки ин яке аз дастовардҳои бузурги селексионӣ дар самти гӯсфандони ҳисорӣ ба ҳисоб меравад. агар аввали солҳои 90-уми асри гузашта саршумори ин гӯсфандон 600-700 ҳазорро ташкил медоданд, ҳоло бошад саршумори ин гӯсфандон аллакай ба 1 миллион расидааст ки ин аз афзоиш ёфтани ин соҳа дарак медиҳад. давомнокии ҳаёти гӯсфандони ҳисорӣ аз 12 то 14 сол буда қобилияти баланди истеҳсолӣ ва маҳсулнокии онҳо дар 3-5 солагӣ авҷ мегирад. аҳамият ва хусусияти гӯсфандони зоти ҳисориро олимону донишмандони давлатҳои дуру наздик дар конферансҳои байналмилалӣ махсусан таъкид доштанд ки ватани аслии ин нав гӯсфанд ҳисор ба шумор меравад. муҳаммад муъминзода, убайдуллои сайвалӣ, ахбор. барномаи ахборро идома медиҳем. бинандаҳои азиз, ба бозори меҳнат танҳо мутахассисоне роҳ меёбанд ки тафаккури баланди техникӣ дошта бошанд ва забонҳои хориҷиро донанд. дар солҳои таҳсили 2020-2021 донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимиро аз рӯи ихтисосҳои гуногун бахусус муҳандисию техникӣ 2168 нафар донишҷӯ хатм карда дар соҳаҳои гуногун ба кор ҷалб карда мешавад. тафсилоти бештари ин мавзӯъ дар гузориши Нуриддини Қурбон ва Баҳодур Қурбонзода. аз шумораи умумии хатмкунандагони донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар солҳои таҳсили 2020-2021 58 донишҷӯ ва магистр бо гирифтани дипломи аъло шарафёб гардиданд. бо ин мақсад дар донишгоҳ бо иштироки раёсат ва хатмкунандагон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. роҳбарияти донишгоҳ таъкид доштанд ки дар солҳои таҳсили 2020-2021 донишгоҳи техникии Тоҷикистонро аз рӯи ихтисосҳои гуногун 2168 нафар донишҷӯ зинаи бакалавр, 120 нафар зинаи магистратура ва 110 нафари дигар маълумоти дуюми олии касбиро хатм намуданд. донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ муассисаи таълимии олиест ки дар он аз рӯи 70 ихтисоси муҳандисию техникӣ мутахассис омода карда шуда ба соҳаҳои мухталифи кишвар равона карда мешаванд. дар донишгоҳ дар самти татбиқи ҳадафҳои 20-солаи омӯзиш ва рушди
фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф тадбирҳои муассир андешида шуда омӯзгорони донишгоҳ дар ин самт корҳои зиёди илмиро анҷом доданд, зеро аз рӯи фанҳои мавриди назар бештар дар ҳамин донишгоҳ мутахассис омода карда мешавад. саҳми хатмкунандагони ин муассисаи олӣ дар таъмини бозори меҳнат назаррас буда онҳо имрӯз барои пешрафт ва рушди тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми худро гузошта истоданд. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ базаи илмии техникии донишгоҳ пурқувват гардида ба донишҷӯён омӯзгорони соҳибтахассус дарс мегузаранд ки ин асоси муваффақияти хатмкунандагони ин даргоҳи илму маърифат ба ҳисоб меравад. дар ин рӯз ба 58 нафар хатмкунандагони донишгоҳ дипломи сурх тақдим карда шуд. хатмкунандагон дар назди ҳозирин савганд ёд карда қавл доданд ки дар оянда бо донишу малакаи азбаркардаи худ дар рушди соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат саҳми худро мегузоранд. нуриддини қурбон, баҳодур қурбонзода, фирӯзи мусо барои барномаи ахбор. китобхонаҳо муҳимтарин воситаи рушди фарҳанги миллӣ ва ташаккулдиҳандаи илму маърифат байни ҷомеа, хосан насли ҷавон ба ҳисоб меравад. дар китобхонаҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо мақсади ҷалби ҳарчи бештари хонандагон чораандешӣ карда бо гузаронидани маҳфилҳои тарғиботи дӯстдорони китобро ба озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст омода мекунанд. гузориши ҳамкорони мо. камолоти маънавӣ ва рушди арзишҳои ахлоқиву равонӣ аз мутолиаи китоб, махсусан хондани асарҳои бадиӣ марбутӣ дорад. маҳз китобу китобхона аст ки хонандагон ба таъриху тамаддуни гузашта ва осори безаволи ниёгон ошно гардида сарфарозӣ аз чунин фарҳанги пурғановат мекунад. ин махзани маърифат китобхонаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон маҳсуб меёбад. дар ин китобхона мутахассисони ҳама шӯъбаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар фурсатҳои муносиб имкон доранд ки машғули мутолиа гардида хираду заковат, ганҷинаи фарҳангу нурӯзиёб ва ҷаҳони маънавиро аз худ кунанд. имрӯзҳо оид ба дастур супоришҳои президенти мамлакат дар тамоми шаҳр ноҳияҳо ташкилоту муассисаҳо китобхонаҳо ташкил карда шудааст. аз он ҷумла дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон китобхонаи барҳаво ташкил карда шудааст ки тамоми кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон баъд аз кор омада дар ин китобхона аз ин хонаи илму маърифат донишу малака мегиранд. тамаддуни башарӣ ба ҷузъе аз фарҳанги миллӣ китобу китобхона сахт марбутӣ дорад. аз ин ҷуз ки сокинон ба ин ганҷинаи маънавии ниёгон эҳтироми бештар мегузоранд. дар ноҳияи баноми ҷалолиддини балхӣ вазъи кунунии китобхонаҳо мутобиқ ба талаботи рӯз буда мутахассисон ҷиҳати ҷалби хонандагон пайваста маҳфилҳои фарҳангӣ роҳандозӣ мекунанд. ҷиҳати иҷрои амри пешвои муаззами миллат оид ба баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. дар баробари дигар ташкилоту корхонаҳо ва тамоми қишри ҷомеа мудирони китобхона филиалҳо, шахсони масъул, китобдорон, корҳои фаҳмондадиҳӣ, нақшачорабиниҳои иловагӣ ва озмуну маҳфилҳо доир намуда истодаем ки хушбахтона то ба имрӯз шумораи умумии довталабон 347 нафар расида. аз ин дар натиҷагирӣ аз тарафи китобхонаи марказии бахши фарҳанги мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия 20 нафар барои иштирок дар даври ноҳиявӣ роҳхат ва аз тарафи бахши фарҳанг китобхонаи марказӣ ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ ба даст оварданд. фаъолияти мунтазами китобхонаҳо ба он замина мегузорад ки барои ҳар як муштарӣ калиди дари илму дониш ва кӯшонаи маърифат боз гардида ҳаёти мебаъдааш хурраму пурнишод бошад. дар ноҳияи баноми ҷалолиддини балхӣ мутахассисони шӯъбаи маориф пайваста кӯшиш мекунанд ки завқи хонандагонро ба китобу китобхонӣ ва мутолиаи асарҳои бадиӣ, бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик бештар намоянд. зиёда аз 385 нафар хонандагон иштирок намуданд ки 210 нафарашон ба даври ноҳиявӣ озмуни фуруғи субҳи доноӣ роҳхат гирифтанд. довталабоне ки онҳо роҳхат гирифтанд ба озмуни ноҳиявӣ ҷидду ҷаҳд доранд ва омодагӣ гирифта истодаанд. ман аъзои китобхонаи марказӣ аз ноҳияи ҷалолиддини балхӣ мебошам. ман зиёда аз 300 китоб мутолиа намудам аз шоирони адибони муосири тоҷик. ҳамчунин масъулини китобхонаи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ шогирдонро барои дар хона мутолиа кардан ҳамаҷониба дастгирӣ мекунанд. дӯстдорони китоб аз иртиботи ҳамешагӣ ба китобдорони ноҳия изҳори қаноатмандӣ доранд. маҳз бо ҳамин восита онҳо дӯсти бевафо, маслиҳатгари беминнат, ҳамдаму ҳамсӯҳбат ва сарвати бебаҳо пайдо мекунанд.
باعث خرسندی و سرفرازی است که میل و رغبت خوانندگان به کتاب و کتابخانه از نو احیا گردید. من غالب دوره مکتبی ناحیوی ولایتی آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است. در دور مکتبی سزاوار جای اول گردیده راحت به دور ناحیوی آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است گشتم. در ناحیه کوشانیان نیز فعالیت کتابخانه ها خوب به راه مانده شده. در کتابخانه مرکزی و فیلیال های کتابخانه در جماعت های دهات امکانات خوبی جلبی خوانندگان موجود می باشد. با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه کوشانیان و بخش فرهنگ ناحیه کتابخانه های حدود دهاتی اوریون و مهنت آباد تعمیر و ترمیم کرده شده. در برابر ورود کتاب های تازه نشر همزمان با استفاده از مبلغ های بودجت دولتی ادبیات معاصر و بچگانه خریداری کردند. در ناحیه کوشانیان نیز شاگردان و ساکنان دیلاگا به آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است آمادگی می‌گیرند. برای شرکت کنندگان آزمون‌های معرفتی امکانات مساعد فراهم بوده. در ارتباط مشترک آنها را با اثرهای ضروری و زمانوی تأمین می‌کنند. من در آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است که این سال برگزار می‌گردد اشتراک میکنم و در دوره مکتبی راحت به ناحیه گرفتم. من شعرها و کتابهای زیاد را مطالعه نمودم. کتاب منبع علم و دانش، سرچشمه دریای عقل، مخزنی ملی خاصه، آینه حیات و کلید در گنج سخن است. محض همین گونه توجه به کتاب و کتابخانه موجب می‌گردد که در جامعه ما معرفت کتاب دوستاری بازم بلند گردد. مردم تاجیک از قدیم صاحب کتاب و دورای فرهنگ بلند کتابداری و کتابخانه بودند. در ولایت ختلان به این گنجینه بزرگ نیاگان مراقب بیشتر ظاهر می‌کنند و در میبدن نیز نقشه دارند که شرایط کتابخانه‌های سطح محل و دهات را مطابق به جوابگوی طلبات روز گردانند. بینندگان عزیز این بود نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر سلامت باشید.